салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва пресс-кнак мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш бесумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 110 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Ленинский район, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 158 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балх, 3 комната квартира дар 1 этаж қарор дорад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад 115 000 сомонӣ боз савдо мешавад. ҳоҷатхонаш дар берун мебошад. ремонти хуб дорад. хона алишам мешавад. бо квартира дар Қурғантепа. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, пресс-кнаки фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нархаш бошад 35 000 сомонӣ боз савдо мешавад. пресс-кнак дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби пресс-кнак маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздики 9 километр, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Гипрозем городок, дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 66 метр квадрат нархаш бошад. 186 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, рӯпарӯи Истиқлол, дукомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا کвартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Рӯдакӣ дуконата квартира дар 6 этаж қарор дорад. 51 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.